дуруд ба шумо бинандагони азиз. албатта шуҷоат, фурӯтанӣ, ҷавонмардӣ боз ҳам дар майдони набардҳои мусобиқоти сатҳи бошукӯҳ ин ҳам як ҳикмати бузурги худро дорад. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат беҳтарин дастовардҳо, комёбиҳои назаррас ва шоиста ба паҳлавонони мо насиб гардид ва дар мусобиқоти Гранд Слам дарёфти медали биринҷӣ ҳам як рӯйдоди фарабахши варзишӣ дар соли 2019 маҳсуб меёфт ва мо шукр аз неъматҳои замони соҳибистиқлолии кишвар мекунем ки абармардони шуҷои ватан дар арсаи байналмилалӣ ном аз футувату ҷавонмардӣ ва комёбиву шуҷоати беназири кушчини ҷудои тоҷик мекунанд. дар барномаи имрӯзаи сулораи паҳлавонӣ мас боз як саҳифаи дигар, як дидори хеле таъриху ибратбахшро метавонем ки бо ҳам бубинем ва дар доираи як мусобиқоти бонуфузе ки бо номи Гранд Слам дар Екатеринбург баргузор гардид, имрӯз бо чемпиони ҷаҳон дар риштаи самбо, аммо дар кушчини ҷудо ҳам барандаи медали биринҷии мусобиқоти бонуфузи Гранд Слами Екатеринбург Хоҷазода Беҳрӯз суҳбат оғоз мекунем ки шуморо ба студияи марказӣ қаблан хайрамақдам мегӯем. Ташаккур. шоистаи ифтихор аст ки мо ёдовар шавем аз ҳамон як лаҳзаи беҳтарин, аз ҳамон як фурсати омодагӣ ва боз ҳам ба рақобати аввал чун таваҷҷӯҳ мекунем, инҷо мехоҳем ки ибтидо ҳамон марҳилаи омодагии шуморо ки дар ду кишвари Аврупо доир гардид роҷеъ ба ширкати шумо дар мусобиқаи Гранд Слам фаҳмем. дар ҳақиқат ман дар ин мусобиқа ба як тайёрӣ хело ҷиддӣ сафарбар гаштам, чунки мо дар машқҳои дастаҷамона дар давлати Фаронса шаҳри Париж тӯли 4 рӯз иштирок намудем ва баъдан дар давлати Германия шаҳри Дюсбург низ тӯли 4 рӯз машқҳои дастаҷамона баргузор гардид. дар он мо тайёрии хело хуб дидем бо паҳлавонҳои пурқуввати Аврупо ва Осиё сабқат дар он машқҳои дастаҷамона сабқат намудем ва маҳорати худро баланд намудем ва сафарбар ба ин мусобиқаи Гранд Слам Екатеринбург гаштем. ташаккури зиёд. ибтидо ҳам як ҳолати ҳассос, як лаҳзаҳои андаке боз ҳам нигаронкунанда дар муқобил бо паҳлавони олмонӣ буд. мо мехостем фикри шуморо дар бораи рақобати аввалатон фаҳмем. рақобати аввал бо ҷудочии олмонӣ буд. Барвин вай дар мусобиқоти чемпионати олмон ҷои дуюмро ишғол намуда буд. ман дар расонаҳои интернетӣ чӣ хел гӯштин гирифтани ӯро тамошо кардам ва хулосаи худро ба ин сабқат гузоштам ва бо усули бо сари зону ӯро мағлуб намудам. паҳлавон вақте ки дар нерӯсанҷии аввал таваҷҷӯҳ ба натиҷаи беҳтар мекунад, ҳаяҷон хеле зиёд ӯро фарогир мешавад. дар ҳамин ҳолат шумо
худро чӣ гуна эҳсос мекардед дар рақобати аввал? дар рақобати аввал ман бо паҳлавони олмонӣ Барвик хело бо як тайёрии хуб баромадам ва дар тӯли 2 дақиқа ӯро бо партофти иппон мағлуб намудам. ҳамин як марҳилае буд. Ман фикр мекунам ки бештар шумо дар истифодаи ҳамин усул он қадар шӯҳрати мусобиқаҳои байналмилалиро надоштед, аммо инҷо ҳамон тартиби истифодаи амали хеле саривақтӣ ба шумо кӯмак кард. сирашро метавонем ба бинанда гӯем? бале, паҳлавони олмонӣ тарафи рост гӯштӣ мегирифт. ӯ интизор набуд ки ман усули бо сари зону тарафи чапро истифода мебарам ва ман дарҳол ин усулро истифода бурдам ва ба партофти иппон ғолиб омадам. ташаккур. бисёр ҳам саҳифаи тарихӣ, бисёр ҳам як итминони қавии шумо ҳам дар даври аввал афзун шуд. инро ҳам бинандаи Закӣ хуб эҳсос кард. аз ҳолат аз наворҳои такрорӣ ҳам дубора собит намуд ки мо дар майдони паҳлавонони абарқудрати на танҳо қораи Осиё ва Аврупо, балки ҷаҳон ҳам чунин чеҳраҳои саршинос дорем ва ин ҳам аллакай роҳи шуморо барои муборизаи даври дуввум ҳамвор кард. ва беҳрӯз биёед таваҷҷӯҳ мекунем ибтидо ба қуввозмоии шумо. ҳоло аз коргардон хоҳиш мекунем ки ба рақобати дуюм таваҷҷӯҳ кунанд. оғози нерӯсанҷӣ андаке ҳассосиятро бартараф кард, аммо боз паҳлӯҳои дигар ҳам буданд беҳрӯз ки мавриди истифода қарор нагирифтанд. чаро? ман бо ин рақиби Грег дар мусобиқотҳои самбо низ шинос ҳастем. ӯ дар чемпионати ҷаҳон иштирок мекунад оид ба самбо ва гӯштинги ӯро ман хело хуб медонистам ва як партофте ки ба паҳлавони Грег Вазари дода шуд каме хатогӣ кардам ва баъдан тамоми фикри худро ҷамъ намуда ва танҳо барои ғолибият фикр кардам ва ба гирифтани як вазари ва иппон даст ёфтам. замони баробарии натиҷа замоне буд ки андаке умедвориҳо барои ҳамвор кардани роҳи баъдӣ ба миён омаданд, аммо барои истифодаи ҳамон тартиб ё ҳамон услуби хосе ки ба шумо даст дод ва дар ҳамин раванд
ва зари дуюмро соҳиб гардидед, андаке дар бораи истифодаи ҳамин усул боз маълумот медодед, беҳтар мешуд. ман бо усули сари китф ӯро мағлуб намудам ва ду маротиба ба усули сари китф, яке вазари ва дигаре ипон баҳогузорӣ гардид. ва ягон сирри ниҳонӣ буд ки шумо дар ду амалӣ бо муваффақонатон танҳо тавассути як усул дастболо ё комёб ҳам шудед? дар усуле ки аввал иҷро кардам, усули сари китф, ӯ интизор набуд ман ин усулро истифода мебарам, вале дар усули дуюм ки ӯ хело аз ҷиҳати физикӣ хаста шуд, ман инро эҳсос намудам ва бисёртар ҳамла намудам ва ӯ хело хаста шуд ва ин усулро дубора иҷро намудам. пеш аз оне ки албатта мо ҳам намехостем ки ин наворҳоро бубинем, чунки дар даври сеюм бо ҳамон чемпионе ки дар ҳамин вазн дар мусобиқоти грандслами Екатеринбург дастболо гардид, нокомӣ шуморо фарогир шуд. бисёриҳо ба он назар буданд ки хоҷазода Беҳрӯз қувваи зиёди худро ҳам дар нерӯсанҷӣ бо паҳлавони юнонӣ сарф кард, ки ин таҷрибааш дар муборизаи ин чеҳраи саршиноси куштини ҷудо он қадар басандагӣ накард. Ба ин фикр розиед? дар ҳақиқат ман чӣ хеле пеш гуфтам, дар ин мусобиқа бо як тайёрии хуб сафарбар гаштам танҳо барои фикри медали тилло, аммо каме хатогӣ аз ҷониби ман шуд ва ногуфта намонам ки дар дигар мусобиқот ман ин ҳарифи шведиро бо натиҷаи ипон мағлуб намудам. фаҳмидани ҳариф, дарк кардани ҳамон амалҳои ҳариф дар идомаи мубориза бисёр нақши бузург мебозад. вақте ки шумо албатта гиребони ҳарифро медоштед, хулосаҳои дигар ҳам доштед, аммо ягон тоаш амалӣ нашуданд. метавонем ё сабабашро гӯем ё тартиби нерӯсанҷӣ дар ин майдон ранги дигар гирифт? Чӣ гуна? ман ин ҳарифи шведиро баъдан дар мусобиқоти гранд при Ташкент бо партофти ипон ғолиб омадам ба ин ҳарифи швед ва дар ин мусобиқоти грандслами Екатеринбург чанд ҳолатҳое буданд ки ман мутаассифона дар иҷрои онҳо танқисӣ кашидед? бале, дар иҷрои онҳо танқисӣ кашидам ва каме хатогӣ низ аз тарафи ман шуд ва бохтам дар даври сеюм. ва танҳо сабабаш ҳамин буд аз нигоҳи шумо, ё қувваи бештари изофа, ё таҷрибаи ғании ҳариф? Не, каме ҳамин бетаҷрибагӣ. пеш аз оне ки ҳарифи шумо ҳамон амалро иҷро кунад, як тадбир, як рукни асосӣ ан ҳамон муваффақияти шуморо хеле ҳам фарогир буд. яъне шумо агар 10 сония аз ин пешдастӣ мекардед, метавонистед ки аллакай амали ҳарифро, ҳаракати ҳарифро комилан дигар кунед ва дар ин раванд ҳамон матлаби худро ҳам амалӣ созед. чаро чунин нашуд? бале, дар ҳақиқат ман дар ин сабқат вақте ки ин усул шуд, ман захват аз они ман буд, чунки ман аз торқ дошта будам ин ҳарифро, лекин усулҳои ман ки аз сари остин ва аз гиревон аст, ин усулро натавонистам, усули падхоат, яъне бо забони ҷопонӣ учиматаро натавонистам кардан. аз ин сабаб сабаби асосии бохт ҳамин буд. бале. ба ҳар нав ҳар як бохт ҳикмати худро дорад, таҷрибаи фардо мешавад ва чун инро ҳамо мушоҳида кардем ва акнун рӯҳафтодагии шумо ҳам эҳсос намешуд, чунки имкон доштед ки баъди нокомии сабқати 4-1 ниҳоӣ боз дар нерӯсанҷии тасаллубахш бо
паҳлавони Молдова ба майдон оед. ҳоло ҳамин фурсатро тамошо мекунем ва баъдан дар борааш ҳарф мезанем. аз қиёфаи шумо маълум буд ки бисёр барои нерӯсанҷӣ ана ҳамин даври тасаллобахш дилпурона қадам мезадед. бале, дар даври тасаллобахш ман бо паҳлавони Молдова қувозмоӣ намудам ки ман бо ӯ дар машқҳои дастаҷамона дар давлати Фаронса чанд маротиба куштин гирифта будам ва тамоми усулҳои ӯро аз худ намуда будам ва аввалин партофти ман пешпо ва баъдан бо усули лад додани даст ӯро мағлуб намудам. ва бисёр мухлисон ҳаводорони гӯштини ҷудо ва ҳам самбо медонанд ки хоҷазода Беҳрӯз ба амалҳои партерӣ он қадар рағбат надорад, аммо дар ин нерӯсанҷӣ шумо ин усулро бори аввал фикр мекунам ки истифода кардед. аммо вақте ки ман усулро иҷро намудам, дасти ӯ кушода буд ва дарҳол ман усули лад додани дастро иҷро намудам. ва аз натоиҷе ки шумо ба даст овардед, инро ҳам мо метавонем собит созем ки аксари ғалабаҳои шумо тавассути ҳамон ҳолати рост будан буданд. ин ҳам муваффақият ва ҳамон сарчашмаи муътамадаш аз гӯштини миллӣ аст. аммо инҷо ҳам як таҳаввулоте ки буд, фикр мекунам ҳамин буд ки шумо ба ҳамон амалҳои партерӣ руҷӯъ кардед ва муваффақ ҳам шудед. агар ба саҳифаҳои муваффақияти боз ҳам барбоза таваҷҷӯҳ кунем, андаке нигарон ҳам будем ба ростӣ ки дарёфти медали биринҷӣ ба ҷаҳонпаҳлавон насиб мешавад ё на. аммо майдон собит кард ки бисёр ҳам ҳамон афтидану ҳамон нокомие ки дар даври сеюм буд ба шумо андаке боз ҳам таҷрибаро зам кард ва комилан гӯштини шумо дар нерӯсанҷӣ паҳлавони бразилӣ барбоза фарқ дошт. бале, мо дар 4 дақиқаи вақти асосӣ ғолибро муайян накард ва дар даври изофа голден скор мо қувозмоиро идома дода аз ду сари остин усули сари кистро иҷро намудам ва ба партофти вазари дода шуд ва ғолибиятро ба даст овардам.
вақти асосӣ ҳарчанд ки наворҳо собит месозанд барои дарёфти имтиёзи аввал имконият буд, аммо як нуқтаи бисёр ҳам нозук, як ҳолати бисёр ҳам фурсат ё фосилаи кӯтоҳ лозим буд дар амалӣ кардани се кӯшише ки шумо дар ин ҷо ба мо нишон додед. чаро ҳамон ё як ё ду сонияи муҳиму тақдирсоз дар ҳамон ҷо нақши худро бозида натавонист? мо ҳарду аз сари остин ва аз гиребон гӯштӣ мегирифтем. аз ҳамин хотир вақте ки усулҳоро иҷро менамудем, дарҳол паҳлавони бразилӣ аз усулҳо воқиф буд. Бале, ӯ медонист ки ман ба ин усулҳоро иҷро менамоям ва аз ин сабаб ӯ мисол вақте ман усулро мекардам, ӯ ба дигар тараф худро ҳавола медод. аз ин сабаб усулҳое ки ман чанд маротиба кардам натиҷа надод, вале дар усуле ки охирон бор аз ду сари остин усули сари китф кардам, то охир ин усулро давом додам, то он ки ягон натиҷаи вазар ё ипон ба даст орам ва чунин ҳам шуд. Бале. беҳрӯзи хоҷазода, ҷудоварзи шинохтаи тоҷик, дар рақобатҳои вазни то 73 килограмми мардон бо бартарӣ дар дидори радабандӣ муқобили ҳарифе аз Бразилия кишварамонро соҳиби нахустин медали ин мусобиқа гардонд. ҷудочии тоҷик дар вақтҳои тиллоӣ бо иҷрои фанни вазари муваффақ шуд аз садди ҳарифи худ гузарад. ин муваффақияти гӯштини ҷудои тоҷик буд. бисёр як саҳифае буд ки бори нахуст аз замони соҳибистиқлолии мамлакат дар ҳамон рӯйдодҳои натоиҷи арзанда дарҷ гардид. акнун шуморо боз роҳи хеле пур аз шебу фарози интизор аст. мехостем дар бораи боз нақшаҳои ояндаи шумо андаке пурсон шавем. бале, дар ҳақиқат ман дар чандин мусобиқаи охир ки дар соли 2020 дар ин мусобиқаҳо ман бо ҷароҳати қабурға каме маро озор медод. як ду давр мегузаштам дар ҳолати усул кардан. қабурғаам бисёр дарди сахт мекард. аз ин сабаб ман 5-6 моҳе ба рӯи тамин набаромадам. нав 2-3 рӯз мешавад ки машқҳои худро идома дода истодам ва дар мусобиқоте ки дар давлати Монголия шаҳри Улан-Батор чемпионати Осиё баргузор мегардад, дар ин мусобиқот ман насиб бошад бо як боварӣ, бо як тайёрии хеле хуб ба ин мусобиқот сафарбар мегардам ва боварӣ дорам ки дар ин мусобиқот натиҷаи хуб ба даст меорам. ва чун иттилоъ дорем дар мусобиқаҳои аввал дар Будапешт шумо тими миллии ҷудои тоҷикро ҳамроҳӣ намекунед ва ҷароҳати бинӣ ҳоло андаке беҳтар аст. ин ҳам ба ҷараёни тамринҳои шумо таъсир намерасонад? Бале, дар ҳақиқат ман як моҳ қабл бинии худро ҷароҳат кардам ва духтурҳо ба ман гуфтанд ба муҳлати як моҳ аз тамрин дур шав ва як моҳ нисфипарӣ гашт ва ман акнун машқҳои худро сар кардам ва ба мусобиқотҳои баъд аз Будапешт ва Хорватия мусобиқотҳои дигар иштирок хоҳам кард. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, он монеа, он мушкилоте ки оламро фарогир буд, албатта таъсирашро ҳам дар иштироки мунтахаби ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон расонид.
امیدواریم که البته باز هم این روزهای اندک وزین هم پشت سر می شوند و برای اشتراک دسته منتخب زمینه بیشتر فراهم می گردد و هم بهروز و هم پهلوانان دیگر ورزشگران ما هم در عرصه بین المللی باز شهرت و نفوذ وطن محبوب ما را البته میان کشورهای سیاره باز بلند می بردارند. برای توجهتان تشکر می گوییم. سلامت و سرفراز باشید.